ҳайвонот ҳам мисли одам кӯшиш мекунанд ки ба ҷаҳони атрофашон мутобиқ шаванд. Дар ин хусус мо ба ҳамдигар монандем. Фақат ҳамин ки инсон барои мутобиқшавӣ имконияти бештар дорад. Рафтори ҳайвонот аз мо он қадар ҳам фарқ надорад, аммо ҳолатҳое мешаванд ки онҳо корҳои аҷибе мекунанд ва ҳатто гуфтан мумкин аст ки рафторҳои ғайриоддие ки одамонро ҳайрон мекунад ё ин ки метарсонад. Ин метавонад аз як тараф хандаовар ва аз тарафи дигар тарснок бошад. Ба ин лаҳза нигоҳ кунед ва нависед: агар шумо мебудед дар ин ҳолат чӣ кор мекардед? ба ин лаҳзаҳо нигоҳ кунед ки дар интернет видеое пайдо шуд ки дар он мори османскӣ кӯшиш мекунад ки муҳофизати худро дар рӯи сим нигоҳ дорад, аз ин роҳи борики рӯи забор гузарад. Автори видео он ҷо кай кардааст ки гӯё мор ба ҷаҳони аз зовияи дигар нигоҳ кардан мехост, аммо роҳи мушкилеро барои ин корро кардан интихоб кардааст. Асли ин намуди морҳо дар ҳоли нобуд шудан аст ва давлат онҳоро аз зарари шикорчиён муҳофизат мекунад. як шаҳрванди шаҳраки Галла дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико видеое дар саҳифаи фейсбуки худ паҳн кардааст ки дар он як паррандаи сиёҳе дар осмон беҳаракат истодааст. Автори ин видео ки он субҳ духтаракашро ба мактаб мебурд, саҳнаро дида ба духтараш гуфтааст ки бин парранда шах шудааст. Ин кори ғайриоддии парранда дар интернет паҳн шуд. Бештари мардум комментария карданд ки ин ҳамаш сохтаву дурӯғ аст, аммо соҳиби он саҳифа як зани оддӣ буд, на блогер будаасту ва на ягон шух. Мутаассифона маълум нест ки ин видео чӣ қадар давом кард. Он модару духтар чанд муддат ин саҳнаро дидан ё ин ки пас аз сабт кардан аз он ҷо рафтанд? Шумо чӣ фикр доред? Ин чӣ буда метавонад? Дар комментария фикрҳои худро нависед. фрукт то хӯрдани ҳайвонот. ин амали ҳайвонот дар назари аввал аҷиб менамояд, аммо як роҳи хуби муҳофизати галла дар баробари душман аст. Ба ҷои он ки онҳо аз ҷои хатар гурезанд, садҳо гаваз ба мисли спирал бархилофи чархиши ақрабаки соат ба гирди ҳам тоб мехӯранд. ин амалро ҳангоми сабти филми «Авингинда» ба навор гирифтаанд. вақте ки актёр тирро бо камон кашида раҳо кард, ногаҳон ҳайвонот ба гирди ҳам давиданд ки ин кор боис мешавад ки шикорчӣ як гавазро ҳадаф гирифта паронда натавонад. ҳатман гавазҳо ин корро намекунанд то галларо муҳофизат кунанд, балки кӯшиш мекунанд ки байни ҳам даромада дар ҷои бехатар қарор гиранд. як шаҳрванди дани дар саҳифаи интернетӣ сабтеро бо номи субҳи фаромӯшнашаванда гузошт ки дар пеши чашмаш саҳнаи ҷолибро дид. Делфинеро дид ки бо медуза бозӣ мекард. Онро ба баландии 2 метр боло партофта, худаш бинияшро ба даруни об фурӯ мекард, сипас дубора баромада медузаро ба даҳонаш медошт. мардум аз дидани ин гуна видео ҳайрон шуда буданд, чунки чунин воқеаҳо камёфтанд. аз ин маълум мешавад ки делфинҳо бозиро бо медуза дӯст медоранд ва онҳо байни якдигар пос медиҳанд. дар штати Вашингтон на он қадар дур аз рудхона, вақте ки мошинҳо бо суръати паст аз хиёбони заттобшуда мегузаштанд, рӯи роҳ моҳиҳоеро диданд ки роҳро мегузаштанд. ҳарчанд ки онҳо хурд буданд, аммо бо ҳиммати зиёд дар ҷиҳати мухолифи об кӯшиш карда мегузаштанд. ба гуфтаи аҳолии он ҷо, ин воқеа ҳамеша пас аз боронҳои дарозмуддат рух медиҳад ва ягон чизи аҷоибӣ нест. дар Австралия скати дарёе ки ба тарафи шимолии гарбии кишвар шино мекард, аз мардум кӯмак хостааст. дар чашми ин аждаҳои дарёӣ кручоки моҳигирӣ маҳкам шудааст ва ӯ ба дайвер наздик шуда дубора ба об баргаштааст ва ба ҳамин роҳ мушкилии худро фаҳмондааст. дар соҳил ӯро вадаласҳо диданд ва ба ёрӣ расондан ба даруни об рафтанд. вадалас ба хотире ки ба скат кӯмак кунад чанд бор ба об баромада аст, чунки дар даҳонаш фақат маска доштааст ва скат ҳам ба беруни об баромада наметавонистааст. билохира пас аз кӯшишҳои зиёд кручокро аз чашмаш гирифтанд. агар вадаласҳо ӯро ба ин ҳол намедиданд, ҳатман хуни скат сироят меёфт ва худатон медонед ки баъдан чӣ гап мешуд. як шаҳрванди Барнаула дар саҳифаи интернетиаш видеоро нашр кардааст ки дар он як кафтар парида ба рӯи капоти мошинаш дар назди шиша нишаста муддати тӯлонӣ рӯи мошин роҳ паймудааст. кафтар вақте он ҷо нишастааст ки мошин барои фаровардани мусофираш дар роҳ истода будааст. барои чӣ кафтар ин кори аҷибро кардааст? чаро ки бо парҳои худаш напарида рӯи мошин мусофират кардааст? шояд ӯ захмӣ буд. тамошобинони гиромӣ, фикратонро дар комментария нависед. шаҳрванди Бостона шоҳиди як ҳодисаи аҷиб ва камёбе шуд. дар байни роҳ пишаке афтода буд ки шояд сабабаш садамаи автомобилӣ буд ва дар гирди ӯ
бо қадамҳои якхела 17 индуки ваҳшӣ давр мегаштанд ва ин саҳна чанд дақиқа давом кардааст, то ин ки як шахс воқеаро дида онро дар телефонаш сабт кардааст ва ҳангоми сабти ин саҳна бо овози баланд гуфтааст ки ин аҷибтарин воқеа буд дар умраш. Касоне ки пахши ӯро дар интернет тамошо карданд ба гуфтаи ӯ розӣ шуданд. Вақте ки ин видеоро дар тамоми саҳифаҳои интернетӣ пахш шуд, биологон кӯшиш карданд ки фаҳманд сабаби ин кори индукҳоро. Пишак ҳайвоне набуд ки индукҳои ваҳшӣ ӯро шикор кунанд ва индук ҳам ба хӯрдани гӯшт омӯхта нест ки гӯшти пишаки мурдаро хӯранд. Пас сабаби гирд гаштанашон дар чист? Касе ҷавоби ин саволро то ҳанӯз наёфтааст. сур кардани мурғобиҳо аз кафои тимсоҳро як шаҳрванди аз Флорида сабт кардааст. дар видео маълум аст ки 7 мурғобӣ гага карда аз паси тимсоҳ рафта истодаанд. ин сабтро дар саҳифаи фейсбукаш пахш кардааст. шояд сабаби аз паси тимсоҳ рафтанашон ин бошад ки яке аз онҳоро тимсоҳ хӯрдааст. аммо чаро ин паррандаҳо аз паси ҳайвони ваҳшие ки онҳоро мехӯрад бояд раванд? соли 2016 тимсоҳҳо дар даруни обҳо аз сармои зиёд ях карда мурдаанд. дар штатҳои Америка, дар Каролинаи Шимолӣ дар парк аз сармои зиёд тимсоҳҳо ҳам ях задаанд. дар ин видео ҳайвоноти дар даруни яхмурда маълуманд. экспертҳо мегӯянд ки тимсоҳҳо зиндаанд. онҳо ба хотири зинда мондан дар градуси паст бинияшонро ба берун бароварда бо ин роҳ гармиро дар баданашон нигоҳ медоранд то ин ки намиранд ва дар ҳолати беҳаракат об шудани яхро интизоранд. дар комментария видео мардум кунҷковӣ карда пурсиданд ки агар аз назди бинии тимсоҳ гузаранд ё аксуламал нишон медиҳад. экспертҳо гуфтанд ки не. тимсоҳҳо қуввати худро барои нигоҳ доштани гармии баданашон ҳимоя мекунанд ва сарфи ҳар хел корҳо намекунанд.